Салом ба шахсоне ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд. Чуноне ки аз номи видео ба шумо маълум шуд, имрӯз дар бораи чӣ гуна тезтар 4000 соатро пур кардан метавонем. Хоб, барои мо аввалан компютер лозим аст. Хоб, дар компютер якчанд намуд браузер скачат мекунем. Мисол лозим мо дар инҷа Firefox браузер дорем, Opera браузер дорем ва Google Chrome. Чанд браузере ки боша ба ҳамаш мисол мемонем, ҳар яктаи ҳамво тамошо карда просмотр гирифтан мегирам. Барои дар браузерро видеото намондан, видеои дароз боша бо хубтарай, ки мисол дароз давом мета, ҳамун видеоро тамошо кардан мегира. Вақте ки видеотон калта боша, и видео ба и видео вақте ки мегзара ва загрузка мекуна, ҳамун вақти загруз кардан мисол вақти холигӣ мегзара. Вақте ки 3-4 браузер ҳуй мекунем дар компютер, кори компютерам суст мешава, мисол кам-кам мечаспа. Вақте ки мондем, дига компютера намерасем, худаш рафтан мегира. Хоб, ира чӣ хел мекунем? Вақти шуморо бисёр нагирифта, сар мекунем. Якум Opera Mini қати нишон метам. Вақте ки мо браузерро мекушоем, хоб, чӣ гуна ки диден, мо браузермонро кушодем. Дар инҷа медроем сайти YouTube да. хоб, чӣ гуна ки мебинед, дар инҷа ягон аккаунт дабовид кардагӣ нестем. И муҳимай, ягон аккаунт дабовид накунед дар ягон браузертон. хоб, вақте ки ҳами хеле медроен, шумо ҳамчун як зрител шумо ҳам видеоро тамошо мекунед. хоб, чӣ гуна мекунем? Мисол дар инҷа ҳар як браузер мисол ҳам секретни равзана дора, ҳам равзанаи оддӣ. Мисол Opera-ро оз мегирем, равзанаи секретниша ҳуй мекунем бо создат приватное окно. хоб, дар ишам ҳамин гуна медроем YouTube да. хоб, чуноне ки дидем, дар секретни равзана ҳам сайти YouTube да даромадем, яъне ишнам аккаунт дабовид кардагӣ нестем. Яъне айни ҳол мода дутта равзана а як браузер тайёрай, яъне дутта зрител, дутта тамошобинанда. ҳамин гуна бо Firefox-а ҳуй мекунем, бо ҳамин гуна мисол Google Chrome-а ҳуй мекунем. Сета браузер қати дуттаи равзана вақте ки мекушоем 6 мешава, яъне ки 6 та зрител видеои шуморо тамошо мекуна. Як видеои 2 соата дошта бошен, агар дар ҳамун 6 та браузер видеои 2 соататона ҳуй кунем, яъне дар 2 соати ки ҳамун видеои шуморо тамошо мекуна буд мешава, 6 нафар тамошо кардагӣ мешава, яъне ки шумо дар 2 соат 12 соат просмотр мегира ҳамун видеои шумо. хоб, моз як браузер қати нишон метам. мисол канали хитона поист да менависен, медроен, аму видеои ки бояд бимонед, мисол кадом видеоро ки мехоҳем монда метавонед. баъд дар инҷа як чизи дига дора ки дар версияи компютерни, яъне ки чида браузер компютер қати ки вақти медроен, дар видео даромаданда вақте ки видео да медроен, нигоҳ кунед, инҷа да воспроизвести все дора, яъне ки инҷа плейлист намемонем. ман рости гап ира тест накардам, не ки дар баъзе видео дидем ки плейлист мақсад просмотри зиёд намета, просмотра кам мета, хеле гапо дидам. мисол наминҷа видео да воспроизвести все дора, дар ҳаминҷа вақте ки ҳамира зер кардем, мисол худаш автоматически ранг я плейлист вори ҳамаи видеои шуморо ранг я плейлист мекунаву мемона. мисол шумо метавонед ин хеле мумкинен ҳамаи видеотона монед, мисол чандта видеои дароз дошта бошен, метавонед амура монед. ё ки мисол як видеои 2 соата 3 соата дорен, амура мемонед. ҳамин видеода мисол рафтан мегира. яъне ҳозир ман видеои 3 соатаро мондам, якта зрител, яъне ки якта браузер уже барои мара чиай тайёрай уже. амира мисол ман мемонам, рафтан мегира 3 соат. як чизи дигара мегум диққат кунед,
браузерҳо набояд рӯбарӯ бошанд. Яъне ки мисол вақте ки мо равзанаи диими опера ҳуй мекунем, и рӯи бологира маҳкам кардан, мисол равзанаи дигари дар пишти ин монд. вақте ки мо идам ҳозир мемонем, удам мемонем, як чанд қа баъд равзанаи дар пишти даги пауза мешавад, то охира намеравад. ба ҳамон хотир мо ҳамаи браузерҳомона мисол мекушоем. Firefox-ам ҳуй кунем. чӣ гуна ки дидем, мисол Firefox-ам ҳуй кардем. Firefox-ам мисол равзанаи секретниша ҳуй мекунем. Новое приватное окно. Ина яташ секретнишид, яташ оддӣ. Дутаи дига ай ишид. Дар айни ҳол мисол Opera ва Firefox қати, яъне ду браузер қати мо 4 та равзана ҳуй кардем, 4 та зритель шид мода. Хоб ҳар динаи браузерҳо ҳуян, мисол ҳар ди равзанаҳои Firefox ҳуяй, ай ду та Opera mini боша, свернут кардагиай. мо дар наи поён, дар поёни компютер кнопкаи тарафи рости мушака ҷиқида гуфтагие ки отображать окна рядом. Вақте ки мекунем, автоматически ҳами ду равзанае ки дар экран ҳуй буд, дар рӯи экран ҳамвора тақсим мекунад. Барои ҳар чорша кардан бояд ки ёрам ҳуй кунем, яъне ки операм ёам боша, рӯбароам боша, ҳеҷ кор намекунад. Ҳамаш рӯбароам боша, фақат ки свернут кардагӣ набоша. Баъд дар поён меоем, ҳами отображать окна рядом мекунем, худаш автоматически ҳами 4 равзанара, яъне ки дар ҳами экран худаш тақсим мекунад. ана ҳами хел када ҳамаи ҳами равзанаҳои браузерда якта менависен сайти YouTube, канали худтон, видеои даркоритон медроен, мемонен, рафтан мегира. Аммо 3 соатай, 2 соатай, 5 соатай рафтан мегира. Баъд яъне гап шинавидагиам, мисола як ҷо ҳам хедидем ки гуфтан ки видеои 10 соата, яъне ки слишком дарози баъдаш полни просмотр намегира. Барои ки мисол уже иш маълум мешавада ки мисол чи ҳам 10 соата мемони, рафтан мегира. Мисол ай 10 соат видео 10 соат просмотри пурра наметавад гуфтам. Рости гап намедонам чӣ қадар ҳақиқатай, чӣ қадар мисол дурӯғай. Тест накардем, не ки ҳами видеои 1 соата ё ки общи видеои канала мондагида 2 рӯз тест кардем, дар 2 рӯз 80 соат просмотр зиёд шид. Ки мо мисол видеои калта-калтай, чӣ хеле ки гуфтам калта-калтай, 4 та браузер ки вақте ки дар иҷа ҳуяй, ҳам скорости интернет сист мешава, ҳам коркунии компютер. ба ҳамон хотир вақте ки ая видео ба видеои дига мегзара, дар байн бениҳоят загрузка мерава, у видеоро ҳуй мекуна, баъд мерава. ба ҳамон хотир вақти холигӣ бисёр мерава. Ана вақт видеои дароз ки боша, бемисол загрузка, ам я видеора ки вақте ки мерава шурӯъ то охирша, просмотри шурӯъ шумода меояд. Баъд метавонед аиҷа мисол ай настройкашам качестваша паст кунед. Шумо да мисол качестваи баланд дар кор нест, шумо да соат ки дар корай, ҳамаша мисол мегирен 144p да мемонен. Идам мисол ҳам интернета кам расход ки мекуна, мисол ҳам интернет ҳамаш да мераса, ҳам компютера бисёр зур намеояд, яъне бисёр загрузка намекуна качестваи баланд гуфта. хоб ана баъд вақте ки 3 соат мерава, тамом мешава, история дора ку мисол браузер историяда сохранид мекуна. ҷои дромагитра, ҷои тамошо кардагитра, лекин ай секретниёш сохранид намекуна. Мисол наи Opera секретни ва и Firefox секретниш история сохранид намекуна. Иёро ҳамта маҳкам мекунед. Мисол полни ҳам равзана маҳкам шид. Ай сари нав вақте ки ҳуй мекунед, тамом як равзанаи нав бо мешава. Не ки наи одиёша история сохранид мекуна. Мисол чӣ хеле ки ҳозир мебинем, и библиотекада медроем, на журнал, неҷа уже нигоҳ кунем. Гуфтагие ки недавняя история YouTube. Ана барои бо дуюм бора ҳамира истифода бурдам. Барои ки ҳозир агар обратно ай сари нав бимониш, таранги як зрители ки як бор видеоро тамошо кард, дуюм бора тамошо кардестай, уже ай дуюм бора тамошо кардан ита просмотр намегира, яъне соат пур намекуна. Ба ҳамон хотир бояд историяи браузерта тоза кунӣ. Журнал мисол медроем, удалид история. дар иҷа ҳамаша удалид мекунем. Мисол куки, кеш, чизе ки дора ҳамаша птичка мемонен. Иҷа дам мисол мега ки за последний час ё ки 2 часа ё ки
фалон не, ҳамаша полни ҳами историяи браузера удалид мекунем ки мисол ай шумо ягон чи сахранид кардагӣ набоша ҳами браузер. дар инҷа баъд канали ютуба маҳкам мекунем, баъд тоза мекунем ки мисол иам да история намона. Библиотека, журнал, удалид история. Окей. Чигное ки мебинем ҳозир история пуста, яъне ки дига уже и холияй, тоза шид. ва ҳамин тариқ операро ма хел мекунем. Дания работа во браузере. дар инҷа ҳамаша птичка мемонем. Времени диапазонша все интихоб мекунем. Дополнительно медроем ҳамаша птичка мемонем. бо ҳами времени диапазонша все времени интихоб мекунем ва удалид данни мекунем. ба ҳамин тариқ уже браузерҳои мо тоза карда шид, яъне ки уже дар историяшон ягон чи запис кардагӣ нестанд, ай чизе ки ту кадом видеоро тамошо кардӣ. бо ҳами хел айсари нав медроем, ҳам секретни равзана, ҳам равзанаи оддӣ ҳуй када видеои дар коримона бо мемонем, как зрители нав бо аму видеоро тамошо мекунем. Аккаунт добавид накунен, барои ки вақте ки аккаунт добавид мекунен, шумо ҳамчун як одами регистратсия кардагӣ дар YouTube регистратсия кардагӣ тамошо мекунен. Браузера тоза ҳам ки кунен, даниёи аккаунти шумо дар YouTube ҳаст, диимбора тамошода просмотртона шумо гирифта наметонед. ба ҳамон хотир аккаунт добавид намекунен. Google Chrome мисол ман дар дига коро дар дига чизо истифода ки мебарам, Google Chrome тоқа секретни равзанаша истифода мебарам барои просмотр кардан. ира хай история тоза намекунӣ, ами маҳкамаш ки кардӣ худаш историяш кур мешавад. хоб равзанаро барои ҳуй кардан як бор дига нишон метам. ҳамаша ҳуй мекунен дар рӯи экран, ҳамаш ҳуй боша, рӯбарӯ ҳам боша, ҳеҷ кона мекуна ҳуй боша. кадомиш ки свернут кардагие дар поён, уша дар болои экран тақсим намекуна. ҳамаш дар рӯи экран бояд ҳуй боша барои тақсим кардани равзанаҳои браузер. чихеле ки дидестен равзанаҳо 5 та равзана ҳуяёзи, дутаи Opera, дутаи Firefox, ятаи Google Chrome, ҳамаш рӯбаруон, лекин ҳамаш дар рӯи экран ҳастанд. меоем дар поён, кнопкаи тарафи рости мушака зер мекунем, айҷа интихоб мекунем отображать окно рядом. худаш автоматически ина якум Opera, дуюм Opera, иш Chrome и парада дута браузер. 6 там ки боша, сета ду тарафа тақсим мекунад. вобастаи компютери шумоай, мисол компютертон памят оперативка учиш калон боша, бланд боша, метонен ки 6 та, 7 та, чандтае ки метонен, аму қадар равзана кушода метонен. и вобаста бо ай интернети шумоай, ай қуввати компютери шумо ки амура қувват куна агар метонен ҳамин хел дар муддати кӯтоҳ 4000 соати хитона пур кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен, ягон ҷои нофаҳмӣ боша ва ягон саволе боша, дар таги видео дар комментария метонен ки саволотона бипурсен. ва дар охир гуфтанием ки фаромӯш накунед морам дастгирӣ кардана, дар канали мо обуна набошен, обуна шавен, видеора лайк, коммент монен, то ки видео ба дигарам бирасад.